аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Садриддин Айнӣ. Таърихи инқилоби Бухоро. Баргардонанда ва мураттиб Раҳим Ҳошим. дар ин китоб асосгузори адабиёти шӯравии тоҷик оид ба саршавии ҳаракати маорифпарварӣ ва инқилобӣ дар Бухоро, сабабҳо, қувваҳо ва иштирокчиҳои асосии он халқи гуногун миллат маълумоти мустаман ва муфид додааст. сабабҳои оташи инқилобро, ки дар моҳи апрели соли 1917 сарзада, дар 29 августи соли 1920 бо даҳшати сахте шӯлавар гардида, дар 2 моҳи сентябр амирро бо тахту бахташ нест карда, сабаби тағйироти бузурге гардид, аз замонҳои гузашта ҷустуҷӯ карда омаданамон лозим аст. оё ҳукумати мустабидди Бухоро дар замонҳои қадим низ чунин ваҳшӣ ва золим буд, ё ки рафта фосид шуд? уламои Бухоро дар собиқ ҳам динфурӯш, ҷоҳпараст, ҷоҳил буданд, ё ки баъдҳо ба ин разолатҳо дучор гардиданд? агар ҳукумати Бухоро ва уламои Бухоро аз аввал ваҳшиву золиму динфурӯш, ҷоҳпараст ва ҷоҳил бошанд, пас сабаб чист, ки Бухоро як замонҳо манбаи илму маориф ва маркази маданият шуда тавонист? ҳолон ки маданият, илм ва маориф бо ваҳшат, зулм ва ҷаҳл ба як ҷо намеғунҷад. агар ҳукумати Бухоро ва уламои Бухоро баъдҳо аз адлу раъфат ва илму маърифат ва ахлоқи ҳасанаву нек ҷудо шуда бошанд, ба ин кӣ ва чӣ сабаб гардид? ҳолон ки миллатҳо ва мамлакатҳои дунё рӯз ба рӯз таназзул не, балки тараққӣ карда омаданд. ҳукумати мустабиди Бухоро ва уламои ҷоҳпараст дар сурате ки аз ҳеҷ разолат ва даноате ё пасфитратӣ рӯй намегардонданд, сабаб чист, ки то имрӯз шараф ва шӯҳрати худро дар назари халқи аввоми Туркистон нигоҳ дошта тавонистанд? ниҳоят сабаб чист, ки аз гӯшаву канори тираву торики Бухоро як гурӯҳ қаҳрамонҳо баромада, аз дору манор, обхонаву зиндони амир натарсида, такфиру таҳқир, фатвои қатлу эъдоми уламоро ба назар нагирифта, ба майдон даромаданд, бо деви таассуб ва ҷаҳл панҷа ба панҷа заданд ва оқибат ғолиб баромада ба муддаои худ расиданд. ин баҳсҳо қисми аввали таърихи моро фаро гирифтанд. аммо қисми дуюм ва саввуми таърихи мо, ки аз солҳои 1907-8 сар мешаванд, иборатанд аз баёни воқеаҳое, ки аз пеши назари худи мо гузашта ва бо иштироки худи мо рӯй доданд. инҳоро чунон ки буданд ва чунон ки дидаем баён хоҳем кард. дар ин бора агар аз мо хатое содир шавад, муосирони мо, бародарон ва рафиқони мо ислоҳ хоҳанд кард. ба ҳар ҳол пеш аз фаромӯш шудан муфассалан навишта мондани воқеаҳо муносиб дида шуд. 21 декабри соли 1920. қисми якум. муқаддима. дар он замонҳо дар мадрасаҳои Бухоро дар баробари илмҳои динӣ, илмҳои аз қабили ҳисоб, ҳандаса, таърих, тиб, ҳикмати табиия, мантиқ, шеър ва адабиёт низ омӯхта мешуданд. дар қисми динӣ қуръон, ҳадис, тафсир ва усули фиқҳ бар ин қоидаҳои асосии шариат, дар қисми таърих сияри набӣ, яъне шарҳи ҳоли паёмбарон, тарҷумаи аҳволи салаф, яъне гузаштагон, ва табақот бар ин илмҳои ибратомӯз хононда мешуданд. ва бинобар ин муллоҳои он вақтаи Бухоро аз асли дини ислом хабардор буда, аз номи шариат ҳар фанро ҳаром нашуморида, ҳар касро такфир намекарданд. азбаски доираҳои ҳукумати Бухоро дар таҳти нуфузи ин уламо буданд, хонҳои мустабид ҷабру зулми худро ба дараҷаи ҷабру зулми арбоби давлатӣ давраи охир расонида наметавонистанд. муллоҳои тақводор ва ҳаққонӣ аз назари шариат ҳаром будани риё, тамаллуғ ва хушомадгӯиро ба хон ва бегҳо медонистанд ва бинобар ин ба амир ва вазирҳо наздик нашуда, фурсат ба даст ояд фақиру фуқароро ҳимоя ва мудофиа мекарданд.
уламои машҳури он замонҳо чашм духтан ба илтифоти хонҳо он су истад, ҳатто маблағҳои вақфро ҳам ки аз тарафи хайротдиҳандагон ба уламо таҳсис шуда буд, шубҳанок шумурда намегирифтанд ва маишати худро бо қувваи дасти худ таъмин намуда ба халқ бемузд хизмат мекарданд. масалан, шайх абумансури мотириддӣ умри худро ба деҳқонӣ гузаронд. бобои порадӯз ва мири кулол ки аз ҷумлаи шайх ва уламои машҳур буданд, маишати худро бо кӯҳнадӯзӣ ва кулолгарӣ таъмин менамуданд. уламое ки аз хону бекҳо манфиат чашм надошт, табиӣ ба зулму ҷабри зиёди онҳо роҳ намедод. дар байни хон ва фуқаро ба риояти қонунҳои шариат кӯшида, дар андозу молиётгирӣ то ҳадди имкон мазлумонро мудофиа мекарданд. ҳар хонеам ки ба қувваҳои сиёҳ такя карда ҳукумат меронд, барои ҳифз ва давоми ҳукумати худ маҷбур буд ки ба хоҳиши ин зумра уламо риоят намуда ва тавсияҳои онҳоро дар бораи рафтори мулоим бо фуқаро ба эътибор бигирад. хонҳо баробари ба чашми уламо хуш вонамуд кардани худашон мадрасаҳои калон, хонақоҳҳо, китобхона ва ошхонаҳо сохтанд. муносибатҳои ёфта ба муллоҳои дараҷаи 2 ва 3 ва ба талабаҳои мадраса инъомҳо доданд, ба номи закот пулҳо тақсим карданд. бек ва бойҳои калон ҳам ба ин кори хонҳо тақлид намуда, мадраса ва хонақоҳҳо бино карда вақфҳо таъсис доданд. дар натиҷа дар Бухоро мадрасаҳо ва авқоф зиёд шуда, аз атрофи он ва дигар шаҳрҳои Туркистон ҳар сол ҳазорон талаба ба Бухоро ҷамъ шудан гирифт. як қисми ин толиби улум ошиқони ҳақиқии илм бошад ҳам, аксари онон касоне буданд ки маҳз манфиатҳои моддиро аз қабили нони муфт хӯрдан, аз вақф ҳисса гирифтан ва баъди тамом кардани мадраса дар навбати худ мударрис шуда то охири умр аз вақф таъмин кардани маишати худро дар назар доштанд. ба ин восита аксари талабаҳо ба доираҳои ҳукуматӣ ба даргоҳи бекҳои мадраса бино карда вобаста шуданд. ба замин хонҳо вақти ба мадрасаҳои калон мударрис таъин кардани ину он, байни муллоҳои калон як нав рақобат андохта, барои ҷорӣ намудани нуфузи худ ба муллоён роҳҳои гуногун меёфтанд. чунончи аз хонҳои узбек Абдуллохон соли 1996 ҳиҷрӣ ё 1588 мелодӣ дар Бухоро мадрасаи ба номаш номидашударо бино кард. дар расми кушоди ин мадраса дар дарсхонаи он маҷлиси мунозирае барпо намуд. ба ин маҷлис муллоҳои машҳури шаҳрро ҷамъ карда худаш ҳам шахсан ҳозир шуд. худи хон маҷлисро кушода гуфт: сардори муллоёни маҳаллии Бухоро муфассир Мавлавӣ Садриддини Косагардонӣ бо Мавлавӣ Мирзоҷон ки аз Широз мусофир шуда омаданд, бо ҳам мунозира кунанд. дар натиҷа яке аз ин ду нафарро ба мударрисии мадраса таъин мекунем. дар натиҷаи мунозира Мавлавӣ Мирзоҷон ки дар Бухоро мусофир буд ва аз хон ва аҳли дарбори он интизори ҳимоят дошта фақат ба марҳамати инҳо паноҳ оварда буд, мударрис таъин гардид. Мавлавӣ Мирзоҷон ки ба илтифот ва марҳамати хон ноил гардида ба мадрасаи вай мударрис таъин шуда буд, ба муллоҳои дигар бартарӣ пайдо намуда, ихтиёри ҷадвали дарсҳоро ба дасти худ гирифта, шарҳу ҳошияҳои таълиф кардаи худро ба ҷадвал дароварда, ба дарсҳои ҳадис ва тафсир ки рафиқаш дар онҳо тахассус ёфта буд, чандон аҳамият намедод. баъди вафоти Мавлавӣ Мирзоҷон ҳам шогирдон ва мухлисони ӯ ин равиши таълимро ривоҷ дода, ҳар сол ба ҷадвали дарс таълими ҳошияи наверо афзудан ва рафта рафта таълими дарсҳое чун ҳадис ва тафсир тамоман аз ҷадвали расмии дарсҳо баромаданд. оқибат шарҳ ва ҳошияҳо ба ҳадде зиёд шуданд ки ба масъалаҳои асосии ҳеҷ як илму фан навбат нарасида, муддати 18-20 солаи ҳаёти мадрасагии талаба ба омӯзиши дебоча ва хутбаю шарҳи мулло ҳошияи қутбӣ, шарҳи аконди насафӣ, таҳзиб, ҳикматул айн ва мулло ҷалол бар ин 5-6 китоб ба ҳошияи онҳо ва ба ҳошияи ҳошияҳои онҳо сарф мешуд. фанҳое чун ҳисоб, ҳандаса, таърих, тиб ва амсоли инҳо ба номи худ нест шуда рафтанд. дар натиҷа вақф ва мадрасаҳо афзуда, аксарияти талабагон ба вақф вобаста шуданд.
муллоҳои толиби ҷоҳу мансаб ба марҳамати хонҳо паноҳ ёфтанд. муллоҳои шӯҳратпараст барои шӯҳрати худ ва устодонашон ба ҷадвали дарс, шарҳ ва ҳошияҳои таълифкардаи худ ва устодони худро дароварданд. дар натиҷа дар байни дарсҳои расмӣ ва илмҳои фаннӣ аз фанҳои ҳақиқӣ асаре намонд. ҳарчанд ашхоси ба илмҳои динӣ ва фанҳои ҳақиқӣ ба таври ғайрирасмӣ тахассус пайдо карда ёфт шаванд ҳам, эътибори онон дар байни халқ кам шуда, ҷои онҳоро муллоҳои мавқеъ ва мансабдори хонпараст гирифтанд. агар вазифаи муллоҳои ҳаққонии собиқ маҳдуд кардани зулми хонҳо ва аз назари шариат ҳимоя намудани фуқаро бошад, кори муллоҳои ҷоҳпарасти баъдина барои толону тороҷи фуқаро аз номи шариат роҳ ёфта додан ба зулмкунандагон шуд. уламое ки аз бобати динӣ ба ғайри масъалаҳои таҳорату намоз, аз бобати фан ба ғайри маълумоти дебочаи китобҳо чизе намедонистанд, ба ҳар чизи намедонистагии худ аз номи дин муқобил мебаромаданд. табиист ки халқи аввом гуфтаҳои уламои расмиро қабул мекард. оқибат бухоро дар назари халқи аввоми Туркистон шӯҳрати илмӣ ва динии худро гум накарда бошад ҳам, ин фақат аз шӯҳрати хушке иборат шуда монд. сомиёни азиз, шумо пораеро аз китоби таърихи инқилоби бухорои устод Садриддин Айнӣ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.